ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. дӯстони азиз, худо нигоҳбони ҳар як қадами шумо боша. аввалш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. дӯстон чӣ гуфтанем, бародаре ки дар бари мо ҳастед, чӣ ном дорад акаҷон? Зукир. Акай Зокирҷон, и акай бо як бародари гам Муҳаммад, сураташо диде Маҳмад, Маҳмад сураташо диде дар ами рӯи экран. мо тӯли чанд моҳ пеш будам я парт офта будем дар 3 моҳ пеш ё 4 моҳ пеш парт офта будем дар интернет барои гумшидагиш. мутаассифона дастихбор бигем дар то ҳозира пайдо нашидаги илтимос кардем, зора кардем, паҳн кардем раҳмат видеои пешакӣ. ҳамчунин боз сухани акам метим илтимос мекунем ки ҳамин фарзанди падараш гум шида аз сӯхтани ҷигару додар хитон фикр кунед. ҳар кас хича дар ҷои мемонад ки фарзанди падар гум мешавад, худованд гум нашаванд, ягон балоро набинанд. ҳамин бародар ҳамин ташид бо омад ки бародар ман тоҷикистон мерам, мехоҳам як борга обращение кунем, яке акам додарам агар саат саломат зинда бошад ё ки дар ягон турма бошад, сезо бошад, то ки пайдо шавад занг зана хоҳар мақсад хонара. инами рақамош дар рӯи экран. акаҷон худат гап зан. ассалому алейкум мардуми муҳоҷир. аз шумо як хоҳиш дорам ки акаи хума гум кардагиам 3 моҳ пеш видео карда будем, чӣ нашид, ёфт нашид. бо акай пеши акай бобоҷон омадам, аз барои аллоҳ видео кардесай, илтимос ҳамин видеора лайк монен, чӣ кунен, ҳама да бирава мақсад ҳамин ёфт шава. иншаллоҳ дар ҳақ шумо дуогӯем. ман худам тоҷикистон рафтаесам, номерои тоҷикистон ма мондаесам. илтимос аз шумо. хуб дӯстони азиз, ака блогер нест, бисёр гап занем, яъне маъно ки вақти дар экран бисёр гап мезанем омӯхта мешавем. мо камтар омӯхтаем, яъне фарзанди падара гум кардаги ба хотири Аллоҳ аз шумо аз ҳар як қадамит хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед. раҳмат барои дастгиритон. ман дар имени ҳамин видео ягон чиз намемонам, аз барои худо мемонам ки то ҳам як паҳн кунед, на реклама, на ягон чиз, на мақсад ҷои корхона, ягон чиза. хуб дӯстон, худо нигаҳдор. хоҳиш мекунам бародари азиз, ака дуюм бошад видео мекунад, агар ки саат саломат бошӣ ба хотири Аллоҳ ва хонату занг бизан биё, то ки бо падару модарат қағамишон бора нахӯранд. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи.